طули 5 соле ки ман дар ширкати Фаберли кору фаъолият мекунам. Тамоми наворҳое ки ман аз чӣ ҳамин бизнеса сар кардагим ва ба чӣ рӯзҳо расидагим, ҳамаш рӯи шоданд. Мумкин ки шумо надонед, масалан агар дар ҷойи кори ойликагӣ шумо дар як сол 12 маротиба ойлик гирен, мо дар ширкати Фаберли 19 маротиба ойлик мегирем. Барои чӣ? Барои ки мо 21 рӯза аллакай як моҳа ойлика мегирем. Ва имрӯз ман шуморо бо охирон каталоге ки дар имсол мо ҷамъбаст мекунем. Молу маҳсулотҳо боз ҳам арзонтар дар ин каталог ва шахсоне ки аз числаи 15 декабр то 4 январ дар ширкати мо ҳамроҳ мешаванд, ҳамроҳи мо якта пенка ва патчи аз тарафи компания бепул падарка мегиранд, яъне ки 1 рубл ё 1 дирам. хубии кор дар ҳамие ки чӣ хеле ки шумо мебинед ман дар атмосфераи хона шишта видео мекунам. Кор дар даруни хона ва шарт ва зарур нест ки шумо худатонро нишон диҳед. шумо ба дили пур метавонед мада муроҷиат кунед бе ягон блогерӣ, бе худнишонтии. Блогерӣ ма барои ҳамаи шумо басандаҳай. Ман шумо дар роҳи пулкоркунӣ нишон медиҳам ва аз ҳама чизи дӯст медоштаи ман дар ҳамин бизнес чие ки вақту соат озода. пулҳое ки мо кор мекунем, ҳатто шахсоне ки ойлика ки кор мекунанд ними пули мо кор кардан наметавонанд. Барои ин фақат барои мо камтар сабр, меҳнат ва ҳаракат лозим. маълумоти пурра шумо метавонед ки дар ватсапи ма муроҷиат кунед.